аминаҷон хоҳари ҳунарманди ман ана ҳами пардаҳои хонаи моро омода кардагиянд ва ногуфта намонад ки ана ҳамин зебогиёрам барои мо ҳамин каса омода карданд. ташаккур ба шумо, бисёр хушрӯ. ҳам дастархон ҷазир намешавад ва ҳам бисёр зеб додааст дари хона тоҷикона. сипос барои ин ҳама зебогӣ. хай иноша акай Сино акай Сино дар раҳмат гуфтан дар кор барои зебогиҳои дигар. гулдухтарон, бонувон, нафароне ки корҷӯянд ҳамарӯза дар дайректи ман менависед ки апай Сабрина кор меҷӯем, дар куҷо кор кунем ки маоши хуб дошта бошад, ягон ҷо мода кор ёбед. хоҳарони нозанини ман, модарон, бонувони азиз, чандин маротибаҳо ман шуморо ба кор даъват кардам дар ширкатҳои гуногун, махсусан дар ширкати бонуфузи Фаберлик. шояд шумо то ҳозир боварӣ надоред, шубҳа доред. шумо медонед ки кормандони ширкати Фаберлик имрӯзҳо чӣ қадар маошҳои калон ба даст меоранд. шахсан худи ман ба чашмонам дидам ки ойликҳои калон мегиранд. як сирро ба шумо мекушоям. имрӯзҳо дар ҷумҳурии мо ягона кормандони ширкати Фаберлик маошҳои калонтарин мегиранд. барое ки маоши онҳо дар давоми як моҳ нест, дар байни 21 рӯз маош мегиранд. ғайр аз ин бонус мегиранд. ширкат зуд озмуну конкурсҳо мегузаронад ва ғайр аз ин аз ҷониби худи директорони ширкат, касоне ки унвони директорӣ гирифтагиянд, бриллиантови, серебрини, ҳатто байни кормандони худ директорон озмунҳои гуногун мегузаронанд, пул медиҳанд, тӯҳфа медиҳанд. чанд вақт пеш дар ширкати Фаберлик регистратсия кардам, кор кардам. дар зери даст як директори муваффақ хуб кор кардам. корро ба ман ёд дод. бинед ки ман ҳамин қадар нигоҳ накарда ба серкории худ, вале вақте ки маблағи хуб ба даст овардам, албатта ки ҷое ки даромади хуб дорад, гарм аст, ҳамон тараф мекашад. баъд ба инда ҳами камтарак боз гуфти рӯсо ки линтияӣ тамбалӣ кардам. тамбалӣ не, дастам рости гап нарасид. кору эҷодӣ ки зиёд буд, тӯи маъракаҳо, сабти рекламаҳо, камтар боз дур шудам. ягон 1 моҳ 2 моҳ фаъолият накардам, корама пеш набурдам. баъде ки чанд вақти охир дар конференсияҳои ширкати Фаберлик иштирок кардам, ҳар як занои муваффақият дидам, ҳар заное дидам ки бо пули Фаберлик соҳиби хона дар Россия, дар Тоҷикистон, соҳиби мошин, дар 1 моҳ 2-3 ҷо сафар мекунанд ва ҳама инҳо бовар мекунед шумо ки занҳои хонашинанд, чандтои фарзанд доранд. дар тарбияи фарзанд хонашинанд, шавҳарашон иҷозат намедиҳад ки кор кунанд. дар хона шишта ба воситаи телефону интернет. ҳар як ин нафарро аввал худашон танҳо буданд, баъдан одам оварданд, соҳиби коргар шуданд, коргарошон соҳиби коргар, яъне решаашон паҳн шуд, як командаи калон шуданд. медонед чӣ? ҳама инҳо дар давоми 1 сол анамин қадар дастовардҳоро ноил гаштанд. зиёд 3-4 сол, бисёраш аз давраи коронавирус ва давраи бекорӣ, бепулӣ регистратсия кардан. имрӯз ин заноя мебинӣ ҳавасат мебиёяд аз зебогиашон, аз фасонпӯшиашон, аз ойлике ки мегиранд. баъде ки дар 1-2 конференсия иштирок кардам, гуфтам ман